Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафарҳое ки ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехаред. Бо шенаматон аэропорти Жуковскида қарор дорем. Хостем ай вазъияти проверка ва бародарое ки билет доранд дар пеши хитом пурсем ки билета чандӣ харидагиянд ва ростӣ ҳамаи видеомда тамошо мекардем ки аэропорти Жуковскида мегуфтум ки проверка нест, набуд. Ва ҳозир намедонам ай кадом сабаб ки одамое ки регистратсия гузаштаистанд дар пешаи дуюм этаж биромадан баъзеоша документ пурсидаистанд ва иншаллоҳ ки оянда даихе намешава. Лекин имрӯз баъзе бародарора документ пурсидаистанд. Ва бародарора мепурсем ки билета чандӣ харидиянд. Салому алейкум акаҷон. Имрӯз ай Жуковский душанбе пароз дори ака клуб. Душанбе ака билета чанд рӯз пеш харида будӣ? 3 рӯз пеш. 3 рӯз пеш чанд ака? 11,200. Бале, мисол ҳами билетҳо пеш арзон буд, қимат шидагиянд. Мисол тонам дидем. О, ака, билет ва вақт буд 5, 6, 7 буд. Ҳозир уҷа рафтеса ин қариб умеса, ами сабаба қиматиш. Бале акаҷон, ва тамошо мекардӣ? 100% ака, ҳар рӯз аст. Одамое ки тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд, комментариҳо беҳтарин менависанд, чӣ мегӣ? Анам одамон дар раҳмат мегӯм, бо анам лайка ябура биҷақанд. Паделисача ёдишона буранд ки. Боше акаҷон, бовар кунам билет харида. 100% гарантияш хати. Боше акаҷон. Акҷо акхилд? Ақиргам. Ақиргам. Боше ҳам. Савқос Файзали Саидов Яким Адлени. Ягон бародарро да салом рӯй намекунӣ бината бо. Салом бачаҳои савхоз ҳамаша Файзалида. Боше. Ва я карам боям мепурсем. Салому алейкум акаҷон. Салому алейкум акаҷон. Хуби тенҷи бародар. Ма шукрона Аллоҳ. Душанбе пароз дорё клуб ака. Клуб. Клуб ака билета чанд харидем? Билета 3,800 рӯз таърихи 23 числа. Чанд қа пеш бигем? Пашти 2 ҳафта пеш. 2 ҳафта пеш. Ва ами рейс шумо да ҳастан одамое ки 11-12 ҳазор харидем? Бале, ҳозир аз сабаби ки аз пеш ид аст, аз сабаби ки карочи рейс рафтес карочи намедонам чӣ гапа, уже билет 11-12 ҳазор шуда, 2 ҳафта пеш уже арзон буд, 3000, 3800 буд. Ман 3800 гирифтам. Ва мардуми муҳоҷир, мардуме ки ҳама вақт дастгирӣ мекунад, вода ҳеч намеги ака? Гуфтаниам ки мардуме ки дар акаи Абдулло боварӣ надорен, ина мо омадем, акаи Абдулло билет гирифтем, акаи Абдулло моро овард, ай тамоми ҷош гузарон. Одамое ки мақсад дар комментариҳо гапҳои қабеҳ мезанен, ай гапҳои қабеҳ да саломати акаи Абдуллоро пурсен. Ҳаминҷа мақсад чӣ хел бигем? Мақсад кӯмак шуда ҳамаи бачаҳои тоҷик расидеса. Аллоҳ нигаҳбонтон боша, мардуми тоҷик ҳама вақт. Ранги мовори ба назди падару модар ҳама вақт ҳаматон бирен. Боше акаҷон, беҳтарин суханҳо. Ва акамам ям мепурсем ки биё акаҷон. Салому алейкум. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Ҳамаи бачаҳои муҳоҷира. Чӣ хел вазъияти проверка ака? Вазъияти проверка камтарак ҳаста, ине ки ҳаррӯза нест. Бачаҳоро мо пурсидем. Мо ина чанд сол шид, где-то 1 сол шид нарафтадем Тоҷикистон. Худо хоҳ насиб кунад душанбе саҳар мерасем, соатҳои 8, соатҳои 2 палиё дорем. Иншаллоҳ акаҷон, билета чанд хариди ака? Билета як ҳафта пеш харида будам 9500. Мисол миёна харидем, на қимат харидем? На қимат, на арзон, кароши соз харидем. Мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷирда чӣ мегӯяд ака? Барои мардуми муҳоҷиро, барои бачаҳои тоҷик саломатӣ, фақат саломатӣ. Тан саат боша, пеши падару модар ба сари баланд бар бигардед. ҳамата худо нигаҳбон бошад. Боше акаҷон, одамое ки билет гиранд бовар кунед. Барои бачаҳое ки билет гирифтани ака Абдуллоро мо ҳақиқатан шиштем. ҳамаша намита сухан ва сухан мора гуфт. ҳақиқатан бовар кунед, арӯи худо кор менад, бачаи нами ростай, бачаи мошенник нестай. Худо хоҳ иншоаллоҳ коротва буд менад. Бале акаҷон, хай ҳастан одамое ки гапҳои қабеҳ менависанд. Бо ҳастан мефаҳмидаги одамҳо. Мо барои бародарон мегӯем ки касе гапҳои қабеҳ мезана, ки гапҳои хуба мезана, ҳамаш зиндаву саломат бошанд, ки худо нигаҳбон бошад, гапҳои қабеҳ назане бародаро, бинависе гапи хуб ҳеч кара накшида. Бале акаҷон, паноҳи Аллоҳ ҳамашон сарбаланду хонаобод бошанд. Бошен.